додситони кулли тоҷикистон хабарҳо дар мавриди латукӯб шудани 14 маҳбусеро ки ҳангоми интиқол аз хуҷанд ба Душанбе ҷон бохтанд рад кард. Юсуф Раҳмон рӯзи 16 июл дар нишасти матбуотии нимсола гуфт, ҳамаи ҷасадҳо ташхис шуда, дар бадани маҳбусон ягон осеб мушоҳида нашудааст. тибқи маълумотҳои пешакӣ ва хулосаи экспертизаи тиббӣ марги 14 нафар маҳбус дар натиҷаи заҳролудшавӣ ба миён омадааст. айни ҳол муайян карда истоданд ки аз кадом намуди заҳр. мувофиқи маводҳои парвандаи ҷиноятӣ оно нон хлебро истеъмол кардаанд. мо ин версияро айни ҳол мавриди тафтиш қарор дода истодаем ва дар рӯзҳои наздик ба сами мардум ба сами шумо мерасонем. ин дар ҳолест ки наздикони ҳаддиақал 3 маҳбус дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфта буданд ба фарзияи заҳролудшавии пайвандонашон шубҳа доранд. пайвандони маҳбусон мегуфтанд, дар ҷасад осори латукӯб мушоҳида мешуд. хай ман медонам инҷа чокондагӣ дар балинсил бо одамра руда пудаша мегиранд. майла хай охи сар барои чиай, охи иҷа барои чиай, ин ҳамита пӯсти сар то инҷа духтагӣ, ин иҷо духтабинӣ задагӣ намешинаси ӯ ба чӣ қисура. дар робита ба 2 маҳбусе ки ҳангоми интиқол заҳролуд шуда зинда монданд, додситони кул гуфт вазъи сиҳатии онҳо хуб аст. сарусадоҳоро дар робита ба ин ки маҳбусони заҳролудшуда гӯё баъди ошӯби зиндони ваҳдат ба Суғд интиқол ёфтанд, ӯ рад кард. инҳо дар шаҳри ваҳдат маҳбасхонаи шаҳри ваҳдат набуданд. масъалаи этап кардани онҳо аз вилояти Суғд ба минтақаи Душанбе тибқи нақша ва тибқи дархостҳои муфаттишони воҳидҳои тафтишотии вазорати идораҳо буд. марги гурӯҳии 14 зиндонӣ дар таърихи 7 июл иттифоқ уфтод. ҳодисаи мазкур 2 моҳ баъди ошӯби пурқурбонии зиндони ваҳдат ва 8 моҳ пас аз ошӯб дар зиндони шаҳри хуҷанд рух дод. дар ин 2 ҳодиса беш аз 50 нафар ҷон доданд. Юсуф Раҳмон дар нишасти хабарии рӯзи сешанбе гуфт ки тафтиши ошӯби ваҳдат дар арафаи анҷомёбист. вай афзуд нисбати як гурӯҳи маҳбусони ин зиндон ҳам парванда боз шудааст.